вакилони Маҷлиси намояндагони Тоҷикистон бо қабули як тарҳ адвокатҳои тоҷикро аз гирифтани иҷозатнома барои мулоқот бо гумонбаршуда, айбдоршаванда ва ё судшаванда озод намуданд. то ин дам адвокатҳо қабл аз мулоқот бо зерҳимояи худ аз мақомоти тафтишотӣ ва ё додрас расман иҷоза мегирифтанд. ба гуфтаи вакилони дифоъ, ин ҳолат боис мешуд, ки айбдоршавандагон барои муддати номуайян аз ҳимояти вакил маҳрум монда, гоҳе мавриди шиканҷа ва иқрори маҷбурӣ қарор мегирифтанд. ҳамчунин вакилони дифоъ мегӯянд, раванди тафтиш нобаробар ва ноодилона ҷараён мегирифт. масъалаи озод намудани адвокатҳо аз гирифтани иҷозатнома рӯзи 16 декабр дар ҷаласаи навбатии парлумонӣ ҳангоми қабули тағйиру иловаҳо ба қонун дар бораи тартиб ва шароити дар ҳабс нигоҳ доштани гумонбаршуда, айбдоршаванда ва судшаванда сурат гирифт. барномаи ислоҳоти судӣ ҳуқуқӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар сатҳи мукаммалсозии қонунгузории мурофиавии ҷиноятии Тоҷикистон ва мутобиқгардонии ин самт бо меъёрҳои байналмилалии эътирофнамудии Тоҷикистон таҳия шудааст. муаллифони ин тарҳ мегӯянд, чунин дигаргунӣ дар қонунгузорӣ метавонад кори адвокатҳои кишварро дар дастрасӣ ба зерҳимояи худ осон намояд. қаблан дар кодекси мурофиаи ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамин қонун бо пешниҳоди танҳо ордер ва шаҳодатномаи адвокатӣ роҳ дода шудани адвокатҳо мушаххас набуд, ки бо ворид намудани як ҷумла ба қисми 2 моддаи 49 илова кардани як ҷумла ва тибқи лоиҳаи мазкур оиди ворид намудани тағйир ба ин қонун, ин чиз мушаххас карда шудааст, ки минбаъд адвокатҳо метавонанд бо пешниҳоди ордер ва шаҳодатномаи адвокатӣ бо айбдоршаванда, гумонбаршуда ва судшавандаҳою маҳкумшудаҳо бемамоният мулоқот намоянд. қабули ин тарҳ дар ҳоле сурат мегирад, ки адвокатҳои тоҷик бо роҳҳо аз мушкили дастрасӣ ба зерҳимояи худ изҳори нигаронӣ намуданд. бархе ҳуқуқшиносон бар ин назаранд, ки бо вуҷуди қабули ин лоиҳа чандон боварӣ надоранд, ки он аз сӯи мақомоти тафтишотӣ риоя шавад. ҳамон ранги пештара бо қонунишканӣ давом мекунад. яъне адвокатҳоро маҳдуд мекунанд, бо ягон баҳона мекунанд, бо рухсат наметиҳанд. созмонҳои ҳомияи ҳуқуқи инсон мегӯянд, солҳои охир дар Тоҷикистон фаъолияти вакилони мудофиъ мушкил шудааст. соли 2017 Тоҷикистон қарор кард, ки танҳо шахсони ҳаққи фаъолияти адвокатӣ доранд, ки иҷозатнома бигиранд. иҷозаи кор ба вакилони дифоъ пас аз супордани имтиҳон дода мешавад. 2 соли пеш баъд аз имтиҳони вазорати адлия тақрибан 1500 вакили дифоъ ҳаққи фаъолиятро аз даст доданд. ҳоло ҳудуди 800 нафар мақоми вакили мудофиъро соҳиб шуданд.